Якта мегонку англисаш мегон take a page out of their book мегонку масалан ва ҳам китобаш аст. Қоғозаш гиретон, китоби қоғозаш гиретон. Китобаш қоғозаш гиретон, ёд гиретон. Ҳамту. Чунки нотарс кор мекунад, чунки пулаш мӯл. Ҳамту. Шумо китоб кутагетон ба айсам набурод. Тимур якта китоби зӯр ман имрӯз овардан падаркаба манба. Насиб бошад дина кутаги будем ку инҷа китобое пур мекунем кута. Пур кадан не, аввал хонда, сони мемонем да. Atomic Habits. Ин акун англиси забон ба, ин албатта хонда буромада. Можед ягонта пост ми сторис мекада, шумо ба ман мегӯям ин ма ин habits кутагеш ягон хе привички мегӯям ёки одат мешуд ки одамо ба ҳамон одатҳои ганда ҳаст ёки одатҳои нақс ҳаст, дангосагӣ ҳаст. ҳамуное чӣ хе када менеҷ када тарафи нағз ба бурдан барои ҳамун ман акун ҳозир сараша хондаги ма гуфта доисем ина ман далчи хонда ҳамеша результат ошеда қызиқ китоб бихӯши кайсаст раҳмати калон шумо хондагия ин китоба акун ду марта анао акун ҳамеша куто набуред ин худ як кинобарин чизида якта хайлайташа гӯед якта медутта ин китоба ҳама шумо кутаги чиз ман техникош ҳамеша намегӯям лекин мисол кати мегӯям масалан шумо вай ба зал ба рафтан ба вай кайсед қатта кадама ҳаракат кайсед лекин коратон мӯл ҷудоям коратон мӯл вақтатон нест масалан ним соат баҳона мегӯед именно баҳона мегӯед е кора вақтам нест ина кадагам даркор вай кадагам даркор ин чия ёд метиҳад ин шумо ба ҳамин целатона якта калон чиз када набинеду бӯлак кунед майда майда вайҷо қисмчоба якдан маратона надавед кутаги бар ин чизда буреду якта дута қадам монед ёни маҳаллетон якта гардед пагапа тестар гардед сал тестар гардед уҷи сайли как уҷи пезадон баланд баланд кунеду и тоза етсоне тохтагитонам марафон шайга шарт не масалан чанд масалан қиин бошад ага 100 метр 200 метр мӯл када сони бутугам марафона сурӯ мекунед фаҳмидам шумо ина акун хай мондагиша нагӯед ин кас ҳозир овардаги мисолашон барои физкултура шуд лекин ин чиза кор ба қӯшкунитонам мешуд якдан бизнеси калон ки шудан ҳама ба қиинд майда майда ки шуда ҳамуна осондан ҳамаи адасташ мебиёд куто эълон мекунам тоърими ина ман китоба номаша кутаму оthора накутам навестагия James Clear Atomic Habits